апо хоҳаро, имрӯз мо гап мезанем дар бораи бародаро гап мезанем нашоти бисёр гапҳо ҳам мегузо рафтеса нашоти ключ прамои эфир мегӯянд ки прамои эфир кунӣ ключҳоро нагирӣ залал мекунад. мо барои ҳамин мақсад дар прамои эфир айдисти бародаро ключҳоро нагиред хафа нашавад устодтонро мо ёфтем як роҳи дигаша ки пасай прамои эфир ё ки прамои эфир буд ношида вақте ҳамаи одамо ай шумо мераванд мебинем де 3 нафар монда бояд эфиртона бикшем ҳамун чиқодатон метонем ай ҳамашон яке ключотона бигирем. чӣ хел мегирем ина ҳозир тамошо кунем мефаҳмем. бо диққат тамошо кунем. раҳмат барои ҳаматон ки вақти хитона 1 минут ё ки 2 минутона дариқ надошта мием видеои мара тамошо мекунем. ай ҳаматон миннатдорам. медроем Google бародаро апо дар Google менависем полная версия YouTube. коме ки намедона ин чиз барои ҳамовай бародаро выход мекунем бародаро. браузери Chrome инҷа интихоб мекунем. интихоб кардем межиқем стрекат полная версия. полная версияро ҷикидем ждад мекунем. вақте полная версияро ҷикидем дидем иконкаи каналтона меҷиқем медроем мой канал YouTube медроем творческая студия YouTube. ждад мекунем загрузка брава. ина шикеле ки шумо дидестем даромадем дар ҳамиҷа ина поён монда бародаро дидестем болтака меҷиқем болтака. болтака ҷиқидем бародаро сообщество дидестем сообщество ҳамира меҷиқем бародаро. дидем вақте ки мақсад боша инами ҷои аломати савол да ҳамиҷа ком одамро кулуш доя нагирифта меброя ҳамиҷа я икса меҷиқем бародаро ҳамаша ключошо айдис мегирӣ ключошоно айдисшон мегирӣ баъд сахранӣ та меҷиқем бародаро нама ай ҳамара гирифтаги моҷма да ҳеҷ кас кулуш надорам. инам хеле видео буд бародаро барои шумо барои ҳамое ки мақсад дӯстошон хафа нашавад дар эфир паса эфир метавонанд бигиранд ё ки баъди буд чидани эфиртона нокушта медроем ключҳоро мегирем баъд эфиртона мекушем ки соатотона кам накунад. зинда бошем бохир дар паноҳи худованд бошем.